ривоят мекунанд ки ҷабраил алайҳи салом ба амри Аллоҳ таоло назди Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалам омада гуфт ки ё Расулуллоҳ, Худои таоло ба ту салом фиристод. баъд аз он гуфт: ҳар ки аз уммати ту қабл аз 1 соли мурдан аз гуноҳони худ тавба кунад, тавбаашро қабул менамоям. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: эй бародар Ҷабраил алайҳи салом, умматони ман аз ғафлат ба тӯли амал гирифторанд. эҳтимол дорад ки аз бемасъулиятӣ қабл аз 1 сол тавба карда натавонанд. ҷабраил алайҳи салом рафта боз омаду гуфт: ё Расулуллоҳ, Худои таоло мегӯяд ки қабл аз 1 моҳ аз мурдан тавба кунанд, қабул мекунам тавбаи онҳоро. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: ё Ҷабраил, 1 моҳ низ ба умматони ман бисёр аст. ҷабраил алайҳи салом рафт боз омад ва гуфт: ё Расули Акрам, Аллоҳ таоло мегӯяд ки ҳар ки аз умматони ту 1 рӯз пеш аз мурдан тавба кунад, қабул мекунам тавбаи ӯро. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: ё бародар Ҷабраил, 1 рӯз ҳам барои умматони ман бисёр аст. ҷабраил алайҳи салом рафта боз омаду гуфт: ё Расулуллоҳ, Худои таоло мегӯяд ки ҳар ки аз умматони ту 1 соат қабл аз фавти худ ба гуноҳони худ иқрор шуда тавба кунад, қабул кунам тавбаи ӯро. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: ё Ҷабраил, 1 соат ҳам ба умматони ман бисёр аст. ба он дам ба дунё дилкашолӣ карда аз тавба ғофил бошанд. ҷабраил алайҳи салом рафта боз омаду гуфт: ё Расулуллоҳ, Худои таоло ба шумо салом фиристода мегӯяд: ҳар ки аз умматони шумо ҷамъи умри худро ба маъюсӣ сарф карда бошад, дар ҳолати марг ҷон ба ҳалқум расида, забони ӯ аз гуфтор монда бошад, дар дили худ аз гуноҳони гузашта пушаймонӣ орад, мағфират мекунам ман ӯро ба дурустие ки ман ғафур ва раҳим ҳастам. аз китоби Зубдатул воизин омадааст. воқеан дар ин ривоят бузургии Аллоҳ таоло ва Расулаш саллаллоҳу алайҳи васалам инъикос гардидааст. ба ин мазмун ҳар лаҳзаи ҳаётамонро мебояд ғанимат шуморем, зеро риштаи зиндагӣ кай меканад ба ҷуз Аллоҳ таоло ба дигаре маълум нест. ва оё фурсати тавба пеш аз мавт мерасад ё не?